Ассалому алайкум акаҷон. Ва алайкум ассалом. Шумо чӣ биёрам акаҷон? Якамда чӣ дорем? Якамда акаҷон, як дақиқа. Якамда хомшурбор, рассольник, борщ, курбуро дорем. Дуюм акаҷон котлет по-киевски дорем, гӯштбурён дорем, моҳӣ дорем, лӯла кабоб дорем ва идуки жай. Борщ дорем гуфтияка? Мада борщ бирем. Борщ бирем? Нимта борщ бирем баса. Нимта акаҷон. Нимта борщ. Шумо чӣ акаҷон? Мада бародар якта моҳӣ. Якта моҳӣ? Якта моҳӣ. Якта моҳӣ. Чӣ акаҷон ҳозир? Марҳамат акаҷон. Борщи шумо. Раҳмат. Марҳамат, моҳии шумо акаҷон. Раҳмат. Марҳамат. Бо иштиҳоитон акаҷон, ягон хизмат нест акаҷон. Ягон хизмат нест ака. Хизмат чӣ гам мезанем? Майл. Бародар. Баба, Як дақиқа. Ман нафаҳмидам шуморо. Барои чӣ моҳии шумо киҷилай? мебахшеда акаҷон. Ин моҳира айбпаворот қатл.